салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Новак Ҷокович корти теннисро бо татами иваз карданист. Ин дар ҳоле аст ки Новак бояд дар Токио бо рақиби австралиягиаш Алексей Попирин андари майдон мешуд. Зиро ӯ аз рӯи ҳавову ҳавас бо варзишгарони намуди сумо шиносоӣ пайдо кард ва дар як навор дида мешавад ки чӣ хел Новак Ҷокович бо яке аз варзишгарони ин нави варзиш шӯхиомез қуввозмоӣ мекунад. Тасаввур кунед ки Ҷокович гуфти кампири бибии ман як қоқала, ана ҳамин хароби лоғар бо як бадҳайбати басурат мисли дев бояд давида бо шикам ба ҳамдигар бархӯранд. Дар ин ҳолат чӣ рух медиҳад? Аз ин сабаб ман ба Ҷокович бар инҳо тавсия намедиҳам ки дар ин нави варзиш ворид шудан он со ҳатто наздик шаванд. Ҷокович баъд аз шиносоӣ бо сумо чанд сухана гуфт. Сумо дар Ҷопон варзиши муқаддас аст. Ба ман муяссар гардид ки акаллан як маротиба дар қатори варзишгарони сумо бошам. Ман ваз нигарон надорам, вале қариб ки он бузбаларо чапа мекардам. Унҳо гуфтанд ки дар як рӯз 10,000 калория истеъмол мекунанд то бузургҷуса ва пурқувват бошанд. Барои ман индаҳшат аст. Ёдам ҳаст ман дар хурдӣ бо падарам сумо тамошо мекардем. Он замон ману падарам бо яке аз ситораҳои ин нави варзиш Акебоно Экодзуну вохӯрда будем. Ман мехоҳам ӯро ёбам ва ӯ маро бубинад ки чӣ хел ман калон шудаам, гуфтааст Новак Ҷокович. Рости гап манам хурд будам, мехостам сумочӣ шавам, аммо аҳволи маро бубинед, куҷо дигар сумо. ин дастаҳои русӣ фақат як кор доранд. Тағйиротҳои кадрида ба қавле хун надоранд. Як мебинӣ аз ким куҷо як сармураббӣ овардан ва баъд як моҳ боз ӯро аз вазифа мегиранд. Бозе мебинӣ аз ким кадом шаҳрҳову ноҳияҳои Аргентина 5-6 бозингар меоранд ва баъд як моҳ онҳо ҳам мераванд. Дирӯз Кононов аз симати сармураббигии дастаи Спартак истеъфо дод. имрӯз дигараш ин корро кард. имрӯз расонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки Рашид Раимов аз симати сармураббигии дастаи Ахмад истеъфо додааст. ин дар ҳоле сар зад ки дастаи Ахмад дар рақобат бо дастаи Сочи ба шикаст дучор шуд ва Раҳимов расман истеъфо доду. раҳбарияти бошгоҳи Ахмад истеъфои ӯро қабул карданд. безебии кор ин аст ки дар як сония ба ҷои Раҳимов нафари дигарро ёфтанд. Игор Шалимов. Рашид Раимов гуфтааст ки ман барвақт мехостам равам. хоҳишмандам ҳамкориро қатъ намоед. ин суханҳоро ӯ ба суроғаи раҳбарияти бошгоҳ равона кардааст. ман намедонам миёни Раимов ва раҳбари бошгоҳ чӣ гузаштааст ки ин қадар ҷангу ҷанҷолҳо ба миён омад. Барселона ҷойгузини Луис Суаресро ҷустуҷӯ дорад. Дар ин бора сомонаҳои испанӣ навиштаанд. Дар рӯйхати нафарони довталаб исми ҳамлагари дастаи Милан Кшиштоф Пионтек низ навишта шудааст. бошгоҳи каталонӣ ҳамлагари 24-солаи полшагиро ба ҳаяташ ҷалб карданист то ивазкунандаи Суарес дар оянда бошад. дар баробари ин ҳамлагар Барса ҳамчунин бо бозингарони дигар ба мисоли Тимо Вернер аз Лейпциг ва Хайме Матоя аз Хетафе таваҷҷӯҳ дорад. Пионтек моҳи январи соли 2019 аз дастаи Ҷеноа ба Милан гузариш намуд. дар мавсими ҷорӣ ин ҳамлагар дар 6 бозии серия А майдондорӣ намуда ба задани 2 гол даст ёфтааст. сабаби асосии ба Барселона нагузаштани муҳофизатгари ҳолландӣ Матеис Делик муайян шудааст. ба иқрори бархе аз сомонаҳои варзишӣ Делик баъд аз суҳбат бо муҳофизатгари Барса Пике ба хулосае омадааст ки на ба клуби каталонӣ балки ба Ювентус меравад. ҷузъиёти мулоқотро бархе аз сомонаҳои испанӣ нашр карданд ва дар он омадааст ки замоне ки муҳофизатгари 20сола дар фикри он буд ки аз Аякс ба Барселона гузарад ё Ювентус, дар ҷазираҳои Багама ҳангоми истироҳат тақдири онҳоро дар як меҳмонхона ба ҳам меорад. ӯ бо Пике вомехӯрад. дар ин мулоқот Жерар Пике Делик суҳбате доштанд ва баъди ин гуфтугӯ муҳофизатгари Аякс хулоса мебарад ки ба Ювентус мегузарад. аммо ин муҳофизатгар дар кадом мавзӯъ ва чӣ гуна суҳбат кардаанд дақиқ гуфта нашудааст, вале Делик ҳам аз ин вохӯрӣ таъссуроти хуб набардоштааст. Арсен Венгер мутахассиси маъруфи фаронсавӣ метавонад сармураббии бошгоҳи Милан шавад. ба собиқ сармураббии дастаи Арсенали Лондон раҳбарияти бошгоҳи Милан таваҷҷӯҳ доранд. дар баробари ин мутахассиси 69-сола Милан ҳамчунин ҳадаф дорад ки ба Клаудио Ранери, Лучано Спалетти ва Массимилиано Аллегри низ дар робита бошад ва аз миёни онҳо якеро интихоб намояд. мақоми сармураббии Миланро феълан Марко Ҷанпауло ба дӯш дорад. қаблан хабаре паҳн гардид ки гӯё Венгер директори техникии ФИФА мешавад.
нимоядгари дастаи Челси Росс Баркли дар ҳолати ногувор рафтид. Баъд аз ғолибият муқобили Брайтон, Росс Баркли ба озодгоҳ шаҳри Ливерпул рафт ва ғолибияти дастаашро пешвоз гирифт. Ба яке аз майкадаҳо ворид шуд ва то ҳад шароб нӯшид, ки ба пояш Росс набуд. Дар таксӣ Баркли чипс мехӯрд ва аз рӯи мастӣ худро идора кардан наметавонист ва салони автомобилро ифлос кард. Аз ин рӯ ронандаи автомобил ё худ таксист аз ӯ хост, ки ё салони мошинро тоза кунад, ё барои ин амалаш маблағ пардохт намояд. Баркли на ба ин розӣ шуду, на ба он. Хулас ронанда барои ҳалли масъала ба полис муроҷиат кард. Полисҳо омаданд ва Барклиро гунаҳгор эълон карданд ва ашхоси он ҷо буда шоҳид буданд, ки чӣ хел яке аз полисҳо ба қавле аз каштали Баркли гирифта ба назди дастгоҳи пулдиҳӣ ё худ банкомат бурда аз корди ӯ пул гирифта ба ронанда доданд. Хулас барои як саркашӣ бигӯем обрӯи Баркли бирехт иштибоҳ намекунем. Мастӣ ба пастӣ аст ва ин сухан ҷои худро дорад. Эмилиано Саларо дар ёд доред? Ҳамон футболбозе, ки бояд аз дастаи Нант ба Кардиф мегузашт, аммо дар натиҷаи суқути ҳавопаймо ҷони худро аз даст дод. Ин дар ҳоле буд, ки Сала дар равзанаи трансфери зимистона бояд аз Нант ба Кардиф мерафт, аммо тақдир ба ӯ даст надод, ки ба ҷои лозима бирасад. Хулас баъди марги Сала даставои Кардиф ва Нант хело баҳси тӯлонӣ доштанд, ки бояд Кардиф ба Нант маблағи трансферро медод, аммо дастаи Уелси рад мекард. Ниҳоят дирӯз ФИФА хулосаи ахири худро баровард. Дастаи Кардиф бояд маблағи трансферро, ки 6 миллион евроро дар бар мегирад, ба дастаи Нант пардохт намояд. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.